Салом алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канал ва хусусан мардуми кишоварз. Чӣ хеле ки дидӣ содед, ин сари полезӣ, сари полезӣ деҳқонбача аз ноҳияи Мастчоҳ, ҷамоати Мастчоҳ, колхози Зарафшон, бобои Абдуғаффор. Рости гап, тӯли тақрибан 3 моҳ мешавад, аз 27-уми март ин ҷониб мо бо ҳамроҳии ҳамин деҳқон Абдуғаффор маслиҳат карда будем, ки як моҳ нишон медиҳем барои мардум, ки чӣ гуна парвариши харбузаро, аз рӯзи донапартоӣ то ба рӯзи пухта расидани харбуза барои шумо як як каме ҳам бошад, ё барои хушҳолӣ, масалан, мардуми мусофир бисёр ватана ёд мекунанд, ҳамин чизҳоро мебинанд, ва инчунин барои деҳқон, навдеҳқонҳо инам як таҷриба мешавад. Аз таҷрибаҳое ки ҳамин бобои Абдуғаффор, рости гап, бо тариқи телефонӣ аз дӯстошон аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон тарзи парвариши харбузаро таҷрибаашонро гирифта, дар ин ҷо амалӣ мегардонанд. Хостем, ки нишон диҳем, ки имрӯзҳо аллакай харбуза тақрибан баъд аз се ё ин ки як ҳафтаи дига мондааст то ба бозор баромада расиданаш. Ва бобои Абдуғаффор моро ҳамчун даъват карданд, ки баромада аз ҳамин аввалин шуда аз ҳамин харбузаҳои ширини ин ҳазрат каме ҳам бошад як тановул кунем, маззаи тӯли ин 3 моҳ заҳмат кашидаи акора чашем, дӯсто. Ва инчунин мехоҳанд эълон кунанд, ки тақрибан баъд аз як ҳафта ё ин ки кам, ё ин ки зиёдтар аллакай ба бозорҳои ҷумҳурӣ ин маҳсулотшонро пешкаш мекунанд. Ва инчунин дар рафти навор мепурсем, ки шахси харидоре, ки дар бозорҳо харидорӣ мекунад, бисёртар ба чӣ чизҳои харбуза аҳамият диҳад, яъне ки ба турбандиаш аҳамият диҳад ё ба вазнаш, ё ҳамон чиҳо гӯем. Мақсад, бобои деҳқон нағзтар мефаҳмонад, ки кадом харбузаро интихоб бояд кард, ки як лаззат буд аз он харбуза. Хайр, рафтем, барои шумо як як навор мекунем ва аз бобои деҳқон ҳолпурсӣ мекунем, касбу кори деҳқон. Ва албатта дар симои бобои Абдуғаффор тамоми деҳқонҳоро дар назар дорам. Касбу кори ҳамашон Худованд баракот диҳад. Илоҳим, хирмани деҳқон ҳамеша сарсабзу серҳосил бошад, то ин ки тамоми мардуми мана ин минтақа, ҷумҳурӣ ва агар шароит ҳам бошад, ба берун аз ҷумҳурӣ низ ҳамин хел маҳсулотшон ба фурӯш шаваду як пешрафт кунанд, дӯсто. Хай, ассалому алайкум, бобои деҳқон. Касбу кори шумо Худованд баракот диҳад. Рости гап, меҳмони шумо шудем, то ин ки аз ҳамин харбузаи ширине, ки тӯли 3 моҳ буд, чанд рӯз буд, навор мекардем ва чашида ва инчунин ҳолпурсӣ кунем аз шумо, дӯсти азизи мо. Хай, ба дӯсто, ба меҳмоное, ки моро нигоҳ мекунанд, чӣ гуфтаниҳо ҳастеду ва чӣ чизро барои мардум пешниҳод мекунед? Салому алайкум, ёру дӯстон, мухлисони мо. Мо имрӯз шумо нишон медиҳем, ки харбуза бояд чӣ хел шавад. Бояд мо шумо ваъда додем, ки харбузаи мо аз 6 кило боло то 15 кило ям хел ваъда дода будем шумо ё намем. Ва сифати харбуза ва лаззаташ ва турбандии харбузаи мо шумо имрӯз нишон медиҳем. Харбузаи пухтагӣ мо кор дар даст дорем. Якумин харбуза насиби шумо, бои Маҳмадҷон. Лаззати харбузаи мо шумо мефаҳмед, шумо баҳо метиҳед. Холис, ягон хел вай не, ин харбуза шеринми, фаҷми, ҳамин гуфта метиҳед. Мо шумо, мо шумои барои ҳамин даъват кардем. Худо хоҳад, мо имрӯз чандта харбузаи дар замин фир гашта мекунем, бозор мебарем пагоҳ саҳарӣ. Арӯзи худо хоҳад, баъди 2 рӯз ё 3 рӯз мо ҳаракат мекунем, ки ҳамин харбузаи пухтагӣ 200 тами, 300 тами, чандта мепазад, мо канда бозорро барем. Мо барем сол бисёр мо ба занг зисодиянд харидоро аз Истарафшан, Нов, Панҷакент, ҳамин харбузаи мо гирем гуфта. Манам насиби ке аст, ин якум харидор биёд, насиби ҳам вай мешавад. Мо ҳаракат мекунем, ки харбузаи ҳамин сари палак фурӯшем, бозор наравем, чунки вақти муоят бисёр кам аст. Ман шумо нишон медиҳам, бояд харбуза чӣ хел шавад, пухтагии харбуза. Мо шумо гуфта будем, ки Ҳамин харбузии мо аз 6 кило мо фақат тарозу надорем баркашем. Гапи росташ я. Мана якумин харбузии моро бинед мана. Тақрибан харбуза агар дурӯғ нагӯм 10 кило аст. Беҳтарин. 10 кило аст ин харбуза. Ма шумо ба харбузаи пухтагӣ канда нишон медиҳам. Харбуза бояд чӣ хел шавад, чӣ хел тур бандад, харбуза дурнаш чӣ хел бошад, бояд сохташ чӣ хел бошад. Харбузаи мо харбузаи золотиста ин харбуза. Ин харбузаи мо барои мисол ин кам аст, ин 30 сотиқ аст ин харбуза, 5 ҷӯй харбуза аст. Мо мекунем барои мисол дар ҳамин якум ҷӯяк чанд харбуза меёбем, мекунем ҳамаш. Ман вай намекунам, барои мисол шумо мебинед ҳосилбандиш, харбуза ҳосилбандиш бисёр хуб аст. Ман об барои мисол мо об харбуза дига ҳаракат мекунем, об натен дига харбуза, чунки харбуза шира гирад. Замин мо агар дурӯғ нагӯм як 10 рӯз мешавад, як 10 рӯз шуд мо ин харбузаи об додагӣ нест, чунки харбуза бояд шира гирад, шерин шавад. Барои хӯрда раҳмат бояд харидор ҳамин се насибаш мекунад ҳамин харбуза хӯрда лаззат барад. Лаззат аз даҳанаш меравад. Якумин харбузаи мо на инҷа ба пухтагӣ якум харбузаи мо мекунем. Бисмиллоҳ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Хоҳед мо ҳамин якум харбузаи мекушем. Якумин харбуза ин. Воқеан якумин сифаташ дар назарам хуб аст. Мана. Бояд тақрибан 5 кило харбуза. Бояд харбузу мехаридагӣ одам ба чӣ чизҳояш аҳамият диҳад? Бояд якумин агар одами харбузу хар бошад, харбуза бояд ҳам хел бояд ранги тангаи 5 сомонӣ мегӯм, чӣ мегӯм, ҳам хел бояд ноф доштагӣ бошад, ҳам хел. Чунки агар вай ноф бошад, харбуза шерӣ мешавад ва вазмаш. Ҳамин харбуза бояд 5 кило ё 6 кило бошад. Бояд вазмин бошад ё ин ки сабук? Харбуза чӣ қадр вазмин бошад, ҳамон вай шерин мешавад, дурнаш сок дорад вай об. Агар хоҳед аз ман замин мезанам, мекафад. Не, замин меназанед. Ин дуюмин харбуза. Рости гап аввалин бор омадагӣ будам. Вақте ки харбуза ка ба бозор дар омадагӣ буд, тақрибан ин харбуза 12 кило шуд дига уже. Ин хом не ки ҳозир ин калон мешавад уже. 12 кило ин ман қапа мефаҳмам, уже 12 кило шуд. Аз рӯи таҷрибашон мегӯям. Рости гап чанд вақт пеш омадагӣ будам, умед надоштам ки ин палак ин хел зебо мешавад. Воқеан хело зебо ба назар мерасад. Хай бо деҳқонҳо худатон медонед ҳолати заминро дида. Ман рости он қадар таҷрибаи бой ҳам надорам ки дар палакшиносӣ дӯсто, бо шумо хубтар медонед, не ки ҳолати палак хело хуб аст. Тамомаш бояд ин сеюмин харбуза. Мо мебинед ҳозир дар ҳамин ради мо бисёр харбуза чӣ гум ҳам хел андохтагӣ ки чашм барои дидан аст. Ин ҳақиқат аст, мо ягон хел вай намекунем. Мана ҳақиқат, мо мондагӣ ҳам нестем ин харбуза. Мана бинед шумо, мана думчаш, мана думчаш, мана думчаш. Тақрибан ҳамин як квадрат, ҳамин як метр ҳам нест, 80 сантиметр гӯем, дар 80 сантиметр 4 харбуза. Ин чашм барои дидан аст. Мо намегӯем пуринсус, мо таъриф мекунем чизи худамонро. Мо агар эътибор додагӣ бошед, ма шумо ваъда додагӣ будам ки палак то 60-70 сантиметр бояд шуданаш мумкин. Баландиаш? Баландиаш мумкин. Диде чанд сантиметр палак? Ин ягон хел ваяш нест аст. Ягон хел фиреб ва дурӯғ нест палак. Мошаллоҳ. Ин харбузи пухтагир бояд тезтар аз ниҳолаш ҷудо карда, хел не? Мо ҳам хелвай кардем ки харбузи мо ҳам хелвай рост кардем. Бирем, ман як чӣ гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин харбузи мо ҳам хел тарбия кардем ки ҳамин харбузи дида чӣ хел ҳамин. Воқеан сураташ тиллогин ба назар мерасад. Бинед, чашм бурои дидан аст. Ман шумо гуфтам золотист гуфтам, тиллоӣ гуфтӣ гуфтам. Мана ҳамин харбузо вақте вай шудагӣ буд, ҳамин харбуз тақрибан 8 кило. Ҳамин мо фақат тарозу надорем, баркш камбуди мо ҳамин. Беҳтарин. Бои Маҳмадҷон, агар шумо агар розӣ бошед, мо ҳамин харбузи майда тақрибан 3 кило 4 кило ҳамин гирифта кушем, ҳамин ҷо бихӯрем, чӣ хел мешавад? Шумо розӣ ҳастед? Як маззаи харбузи моро мечашидед, чӣ хел аст? Шер шумо баҳо метиҳед, як холис не ки фаҷ бошад, нагӯяд ки ин шерин аст. Хуб, бисмилло. Аввалин харбузаро имсол насиб бошад аз ҳамин деҳқонӣ бобо Абдуғаффор истеъмол мекунем, дӯстон. Об обаш ҳай кам ҳисоби мисол, агар замин чиқи қоқ истод, и шира мегирад, шерин мешавад. Агар мо и замин об тем, харбузи фач мешавад. Бояд ма ин об натем. Марҳамат. Бисмилло, бисмилло. Бой Маҳмадҷон, ман як майда куштам, шумо ба як тидаш мекушем, калониша. Меша, меша, бисёр накуша. Ман ҳамин калониш мекушам, шумо бинед, худотон баҳо тед. Ҳамин золотистая ка ҳамин харбуза. Ҳоз бисёртари харбузаҳо дурнаш кирмас гуфта жалоб кард. Ман хоҳед ҳамаша мекушам ҳамин харбузаҳоя, ҳамаша. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Об дида чӣ хела? Ҳозирам шир, ҳозирам нағз нест. На об бояд ҳамин харбузӣ бояд агар ҳам хел кунӣ, обаш ҳам хел реза. Беҳтарин. Бисмилло. Воқеан гап нест аз таъми ин харбуза. Вой Маҳмадҷон, ман як чиз нишон медиҳам шумо ба ҳамин шумо ку мумкин ҳамин мебинед, ҳаловат мебаред, мегӯяд ки ҳамин куш мегӯяд шумо ҳамин харбузи ман хӯрам мегӯяд. Бинед шумо ягон хел ваш нест. Ман харбузи аполог мегирам, ана аз думчаш ана. Беҳтарин. Чисто ин тиллои харбуза. Харбузаи тиллои бобои Абдуғаффор. Ман шумо ваъда додам ҳамин 3 моҳ пеш. Ман шумо ба фақат золотист нишон медиҳам, тиллоӣ. Беҳтарин, беҳтарин. Тиллоӣ ана бинед. Ягон хел кабуд пабуд нест, мана тиллоӣ. Ин ба назарам ҳамун чӣ хеле ки ғулинг дар ҷои худ мо ғулинг мегӯянд, олтингугир қоқ мекунанд, ба фикрам ин ҳама хеле шудага аст. Ман шумо бо дидед, ман чӣ хел олтингир рехта будам дар замин. Яке аз фоидаҳои ҳамун олтингир ба назари ман ҳамин аст ки рангаш зард мешавад. Сурхча шудагӣ уже ин. Беҳтарин. Дида чӣ хел шудагӣ? Барои чӣ ҳама хел тагаш метосад? И ҳисоби об бисёр. Агар мо сол гузашта ҳамин замин ҳам хел об додагӣ будем ки ягон харбузи мо ҳам хел пӯсидагӣ набуд, ягон дона мо неёфтем, даже ҳамин гово бутем, моло бутем, ҳамаш фурӯхтем. И ҳисоби об бисёр. Мо сол гузашта ҳамагӣ 2 бор об додагӣ будем ҳамин замина. Имсол 3 бор об додем. Чӣ хел 3 бор? Мо барои имсол об бисёр додем. Барои имсол 300 не 600 об додагӣ. Чунки ман ҳамин раҳмат мегӯям, ҳамин чиз гӯям, ҳамин водхози ноҳияи Мастчоба, ҳамин ки намедонам ки хоҷин аст, ҳамин раҳмати калон ҳамин об ба. Мо ба об Ягон хел вай нашуд танқисӣ. Мо ҳамин харбуза мо фурӯшем, якум рафта пули обо месупорем. Пули об, пули налоги замина. Мо ягон хел танқисӣ надорем. Мо раҳмат мегӯем. Мо одаме ки ҳамин об ташкил кард ҳамин сол, ҳазорон раҳмати калон. Бояд Абдуғаффор, барои чӣ ҳамин ҳолат ба ҳамин хел деҳқонот дучор мешаванд? Ҳамин гуна палак хоб меравад, мисли хоб бар ин аст. Ман шумо боз мегӯм, да чӣ рӯзи чоршанбе будан, 47, 40 чанд градус буд? 42, 43 градус. 42, 43 градус. Вақте ки 43, 42 градус шуд, вақте ки ҳамин харбузии мо инҷа дамоб дида, инҷа об намерад пешоба. Вақте харбузи мо дар дамобӣ зад, ин харбуз палак меғалтад. Чӣ хел меғалтад? Мисол, ҳа болои дида чӣ хел буд? Боло. Нам қоқ буд. Ин дида нам ҳамин. Бояд ҳамин нам набошад. Ҳам хел нам шуд, ин палак сразу худаш мепартод. Харбузо дида чӣ хел шидиги? Харбузо уже брак шидиги, тамом ино. Яъне бояд поин оби заминҳоро ҳам хел кард, ки об наистад дар инҷа. Ҳамин дидед, об пешоба намерад. Мо ҳамин рост карда натоистем. Ҳисоби дамобӣ ҳамин палак мепартод. Ин харбузо дида чӣ хел шидиги? Бояд эҳтиёт кард, ки ҳамин хел ҷоҳои замина дар вақти градус. Мо плюси ҳам нишон метем, минуси ҳам нишон метем. Биз борку ҳама нарсани курсатамиз. Ҳама нарса. Беҳтарин. Албатта, минусҳошам бояд нишон дод. На фақат таъриф кард, яъне ки бояд сари ҳамин чизҳоро бояд гирифт, ки масалан хел намӣ бисёр нестад, ки хел палак дар ҳолати сахт гармо худашо мепартод, дӯсто. Яъне ки хел палак мемурад, я. Барои хотира ва ин чизҳоро ба назар гиред. Ман шумо ваъда додӣ будам, ки ой Маҳмадҷон, шумо ваъда додӣ будам, ба хотир доред, ҳамин палаки ман чӣ хел мешавад. Пешки гуфтӣ будам ман шумо ба ё нагуфта будам? Оз мерем вай тарафи замин ба. Ман шумо нишон метиҳам. Бисёртари мухлисон мегӯяд, ки вай як тарафи замин нишон метиҳад, як тарафи замин нишон наметиҳад. Ман просто инҷа ба навбат коридигӣ. А ин тараф 30 сотих коридигӣ, ман як худам коридигӣ. Ягон кас ин тарафи замин кор кардагӣ не. Камтар як одам ёрдам кардагӣ. Майдакун. Камтар ёрдам кардагӣ, ман ба тамом. Ман ба ягон кас дурин замин, ман дурин замин ҳеҷ ки раҳ намекунам. Ана харбузо, ман як, ду, се, чор, панҷум ҷубор ҳамин. Последний ҳамин. Ҳамаш харбузо 8 кило, 10 кило, 12 кило. И худо хоҳад, ин харбузо то 15 кило мешавад. И якум, ҳайдия якум ҳосил ин. Мо ҳосил якум адаст додигӣ не. Мо дори зидигӣ, дори барои мисол Бенефис зидигӣ, Изапен зидагӣ, Изабела зидигӣ, дораи зур оварга Ӯзбекистон зидигӣ. Фаҳмидед? Мо худо хоҳад, иншоаллоҳ, ҳама чиз нишон метиҳем. Ана, бисёр ин тарафи замини мо уже дигар харбуза. Ин тарафи замини мо ин тараф сар мешавад. Ин тараф уже харбуза худаш уже ман шумо ба ҳамин нишон додӣ будам, ки вай дафъа. Инҷа кадом намуди харбуза? Ин харбуза метровка. Ман шумо нишон додӣ будам. Ҳам Мирзочул мегӯянд ҳамина? Мирзочул. Ман шумо нишон додӣ будам, ки харбузаи мо чанд сантиметр буд. 20 сантиметр гуфтӣ будам, ё 10 рӯз пеш будем. Ман шумо ҳозир реально чизе нишон метиҳам. Ман чӣ хел об метиҳам замина. Шумо мебинед. Яъне килонки диде чӣ хел шикоф кардагӣ? Як, ду, се, чор. Ман боло об сар метиҳам, гуфтам, а поин мезанам белқити. Об бояд 2 соат ҳамин замин бояд об бирояд. Ана харбузо. Ман шумо нишон метиҳам. Метровка ин харбуза. Ин вай дафъа мо шумо нишон 20 сантиметр буд харбуза. Ин як харбуза аст, ки харбузаи хуб аст ин. Агар шумо ин харбуза агар меҳнат кунед, ёд гиред, худо хоҳад, ин харбуза ягон аввай харбузи даст мекушед. Харбузи золотист даст мекушед, шумо харбузи метровка мегузаред. Мо ҳозир вообще кор бисёр дар замин, вақтамон нест. Барои мисол, дидед палако чӣ хел шидигӣ? Бояд ҳама ҳамин рост кунем мо. Дидед палак чӣ хел шидигӣ? Палак ҳамин 43 градус шуд, 43, ҳамин 40 боло. Ҳозир дидед, ҳамрӯз борон шуд, ҳаво салқин шуд. Палак дар салқинӣ остановка мекунад. Наби харбузи шумо мегӯяд инҷа. Инҷа? Харбузи Гринланд, тухми Гринланд. Вартенс чӣ буд? Ин тараф, ин тараф мерем. Чуба бобои деҳқон, ин тараф палаки шумо каме афзоишаш нисбати вай тараф камтар. Ин харбуза, ин харбузи мо, ин харбузи мо бирем сол и дер кори дига. Ин харбуза и вообще тухм навом дига, Ӯзбекистон Гринлайн компания Вартингс мам додиги. Ман 30 сотих кор дига. Ин харбуза, ин харбуза бисёр тарбияш мушкил аст, мушкил. Якум сол ин кори диги. Бирем сол метровка харбуз ди вай 5 сол шудагӣ уже мекора. Ин харбуза якум сол кори диги. И Вартингс компания харбуза ин зард мешавад, зардайку, сурх не ранги вай. Ин харбуза зард мешавад. Ин харбуза 7-8 кило то 10 кило мешавад. Ин якум сол мо коридӣ. Мо шумо нишон метиҳем, росту харбуза чӣ хел аст. Ин тарафи замин аст, ин тараф, вай тараф коридагӣ харбузаи чӣ гум вай золотист, байни замин метровка, а ин тараф замин 30 сотих Вартинс компания вай харбузаи Грилайн коридагӣ. Тухм аз Европа омадагӣ ту. Мана харбуза ин. Ин харбуза кулула мешавад. Ин нофаш нест, некана вай харбуза нофаш буд, дидиги бидед не танга. Ин харбуза нофаш нест. Ин харбуза резаш ками неке, ин сифаташ баланд, бисёр сифаташ баланд неке, шерин мешавад ин харбуза. Шумо дисодед палако ин харбуза бисёр тухми мо кам буд, мо якдонӣ коридиги будем, як дон, як дон коридиги будем. Ин харбуза ин бисёр моро азоб додиги вақт баромдан палак ёша. Ин харбузи мо моҳи август бува мешавад, худо хоҳад. Мо то он вақт нишон метиҳем шумо ба ҳамин тараф, ҳамин тараф бурем. Сол ин яктарафа кори диги, дутарафа не, яктарафа, ва тараф холӣ ҳадисода. Ин харбуза ҳамон соҳиби тухм гуфтагӣ, ки ин харбуза ҳаракаташ то 3 метр аст. Ҳозир агар дурӯғ нагум, 2 метр ҳай меё, якним, қариб 2 метр шудиги. Қариб ки 2 метр. 2 метр баъзе ҷош, ҳамин ҷош. Ана шумо барои таҷриба мегӯяд, ки бубинед, оё 3 метр мерад ё не, гуфта барои хотири вая. Метр надорем, чен кунем. Мана дисоде чанд вай рафтагӣ. Ин харбуза дутта меандоза, дутта, якта кунаш меандоза, якта байнаш бу. Ин харбуза ранги ҳамон харбузаи золотистый не, ки ин харбуза рангаш зард мешавад, зардайку, зард, вай сурх, ин зард. Хай, дӯсто, видео агарчи ба дароза ҳам кашид, бахшиш мепурсем. Ростига, ҳарчи навор кунем, кам аст дар бобати соҳаи кишоварзӣ. Ростига, таҷрибаи мо камтар аст. Худо хоҳад, аз солҳои оянда мехоҳем тарзи парвариши тарбуз, яъне ки дар ноҳияи Мақсуд чӣ хел мешавад ва баъзе аз нозукиҳошон, бемориҳошон, ҳамин чизҳошона пурсуҷӯ карда, ба мардуми деҳқон пешниҳод кунем, дӯстони азизи мо. Ҳар видео ба шумо писанд ояд, ҳатман ҳаракат кунед, фикру андешаи хуби худа гузоред, дӯсто, дар комментария. Боқӣ сарбаланд ва хонаобод бошед, дӯсто.